Хуб, дуруд ҳамватанои азиз, гиромӣ, олиқадр. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат, сарбаланд, хонаобод ҳам бошед. Аввалан, ҳаргоҳе ки дар ҳамин раҳ эфир мекунам, аз шумо бисёр манзарат мехоҳам, ки шумо шояд нороҳаттар бошед, аммо ин зиндагие ки аммо ин зиндагие ки моро маҷбур мекунад, ки дар раҳ бошем доим. Ҳеҷ марам хуш намеояд, ки ма аз дар раҳ барои шумо як истода эфир кунам. Мефора дар як хона бошам, бишинам, аммо мутаассифона вақти ман хона мерасам, бисёр, бигем, уже хастаем ва мефора резко бидурам, ховрам. Барои ҳамун дар раҳро бо шумо як суҳбат мекунем. Имрӯза суҳбати мо дар бораи лимити барқ, яъне камтарак суҳбат мекунем. Бо ном лимит ва куштани барқ дар Тоҷикистон тӯли, бигем, ки 20 сол зиёд мешавад, ки ин чиз авҷ ёфт, яъне пайдо шуд. Инсонҳоеро рабт метавон ба кам шидани об ё ки намедонам, мо худмон худмона таъмин карда наметонем ба барқ ва ғайра ва ғайра. Бигем, ки чизҳои инсонҳо рабт метавон ин чиза, аммо асл и дигар гап аст. Асли хомӯш қатъ шидани барқ ин ҳамон хомӯшии мардум аст, халқ. Агар мо бигӯем, ки Тоҷикистон наметавонад худа ба барқ таъмин кунад, албатта метавонад. Мо шабу рӯз агар ҳисоб кунем, барои мардума чанд киловатт барқ лозим мешавад, ё ки солонаша ҳисоб кунем, чанд киловатт барқ лозим мешавад, аммо солона Тоҷикистон чанд киловатт барқ истеҳсол мекунад, мебарорад? Барои шумо касе дар ин чизо отчёт меспорад, ки Тоҷикистони мо солона, мисол гирем, 12-13 миллиард киловатт барқ истеҳсол мекунад, мебарора? Солона харҷи мардум, яъне расходи мардум, мисол, 8-9 миллиард киловатт аст. Мисол гирифта истодам, оддитарин чиз. Ҳеҷ кас шуморо отчёт наметиҳад, барои он ки шумо хомӯш ҳастед. Тоҷикистон метавонад худша ба барқ таъмин кунад, аммо намекунад. Ҳарчанд агар зиндагии мардум қиин шава, вазмин шава, барои мардума кам таракак як чӣ қадр агар гишна бошед, мисол, оддитарин агар мисол бигирем, шумо чӣ қадар гишна бошед, ҳамун рӯз агар як нони холи қатъи об бихӯред, дар назари шумо ҳам ба мазза метобад, бозам ҳамон қадар шукронаҳо мегӯен ба одами нондодагӣ. Не ки агар шумо сер бошед, дастархортон пур боша, холодильникотон пур боша ку, шумо серед, шумо да дигар як одам нон бита, як кор куна ку, гӯшт бирён куна битам, ӯра шукрона намегем, ӯра ку ташаккур намегем. Барои чи? Барои ки хай мегӯ, хай дорум ку, ҳамаи чира. И ҳамин хел аст. Барои ҳамон Эмомалӣ Раҳмон шуморо кӯшиш мекунад, ки дар сари шумо бештар қиинӣ биёрава. Баъд аз тарафи Эмомалӣ Раҳмон якам таракак шумода, бигем, подарка шавад. Албатта, барқи мову шуморо мефурӯшанд, миллиард миллиард доллар солона оила кор мекунад, миллиард миллиард доллар, ва як тинӣ дар буҷаи давлат намеравад, як тинӣ барои мардум намеравад. Ҳамаш Ба ҳамон инсонҳои долбоёбо бигем, қатл мекардагӣ ва мекиштагӣ якчанд инсонда пулҳои хуб хуб метан, то ки кор анҷом битан, ва боқимонда бигем ки чун кайф мекунанд. Халос. Боз айнан ҳамин рӯзам як инсон мехост дар бораи ҳамин Украина интервю кунад, дар бораи фикру назари ман. Гуфт, ман мехоҳам қатита як интервю кунам, ман тира гӯш кардам, бисёр гапота гӯш кардам, гуфт, гапҳои хуба гуфтагӣ ҳастӣ, ки ӯ гапҳоро даже ҳамон одамои ки мо интизор будем, ҳамин гапҳо шояд аз ҳамо бирояд, аз ӯ биромадагӣ нест. Гуфт, чо фикри хуб гап мезанӣ, ман мехоҳам дар бораи Украина аз ту як интервю бигирам, ҳамин ҷанг дар худа чӣ фикру назар дорӣ? Ман гуфтам, бе интервю гап мезанем, бе камера, агар хоҳӣ ҳамта суҳбат мекунем, фикр назар ма мегумад, аммо дар пеши камера не. Барои гуфтам, русим хуб нест аввалаш, барои ҳамо дуюмин чизе ки ман намехоҳам, мисол, публично гапҳоро бигӯям. Аз ман дар бораи ҳамон истифода бурдани ядер пурсид, чӣ фикр дорӣ? Ва дуюмин чизе ки, аввалин чизе пурсидагиш дар бораи чаро дар Россия пенсионерҳо ҳама гишна ҳастанду Путин пула дар, бигем, Рамзан Қодиров жалеть намекунад, яъне ки миллиард миллиардора мета, бигем ки ҳамон кампиро, мусафедо гишна ҳастанд, не ки пула дар дигар ҷо расход мекунад. Айнан ҳози ҳамин гапи ман сари ҳамин Эмомалӣ дар биёя, ҳамин мешавад. Барои чӣ? Барои он ки уҷа интихобот намешавад. Чаро давлатҳои аврупоиё кӯшиш мекунанд фақат калонсоло, пенсионерора шароитошонро хуб кунанд? Барои он ки инҷа интихобот мешавад ва бештар ҳамун интихобкунандаҳо калонсоло, ҳам кампир, мусфедо ҳастанд. Барои ҳамун бояд онора чем-то, гуфти, ҳамун гапо розӣ кунад, ки ино интихобот да биян, овоз битанд. Россия дар чӣ қапида истодагӣ аст? Россия дар ҳамун қатли, киштору зулм. Пас кадоме зулм мекунад, дар ӯ пула бисёртар метаҳанд. Дар Тоҷикистони мо айнан ҳамин чиз аст. Чӣ ба як кампира пенсионераш, як Тоҷикистон як кампири пенсионер, бигем, 200 сомон, 300 сомон пенсия мегирад, як қотиле ки Эмомалӣ Раҳмона, бигем, ҳукуматча қапида истодааст, ӯ ҷипу, ӯ хонаву, ӯ дару, ӯ то фарзандои ӯра окей дода шидагӣ аст, ки то ки фарзандош таҷовуз кунанд, бикушанд, ҳар коре кунанд, ӯра ҳеҷ ка ҳечи намегӯяд. Сабаб, худи Эмомалиам медонад, ба выбор истодагӣ нест ҳукуматаш, яъне ҳукумат ҳамиё қапида истодагиам. Пас ино сутумҳои ҳамун ҳукумат ҳастанд. Албатта, ҳамун сутумҳоро зур кормить мекунад, ки то ки биқапа бестанд. Албатта, пула миллионҳоро дар ӯ мета, ки ӯ биқапан бестанд, ӯ кишта истоданд, ӯ қатл карда истоданд. Кампир кида дар кор аст? Кампир ҳозир мезояд, уже вақти зоиданаш гузаштагӣ аст, ягон фоида кампир дига намеёраида. Ҳар давлате ки тарафи зулм пул вложить мекунад, пас бидонед, ки ӯ давлат дар интихобот озод нест, мардум интихоби озод надорад. Барои ҳамон тарафи зулм меравад пул. Дар Аврупо пул тарафи пенсионери, кампиро бештар расход карда мешавад, гудакдоро ва ғайро пул бештар расход карда мешавад, барои он ки инҷа интихобот мешавад, озод мешавад интихобот, рақобати ободӣ ҳаст. Ауҷа рақобати ҳамун ки бисёр бикша, ҳамура пул додан аст. Ҷамъ қадар чиз аст. Хай, дар бораи ядераш 50 дар 50 ма фикр ма гуфтам, чӣ мешавад дар уҷа, истифода шояд набаранд, бигем ки агар боша инсонҳои лозимӣ дар амо дурун, во ҳеҷ вақт иҷозат наметан уничтожение Россия да баймеди я Путину, я чорта дига ахмақи дига. Хулас, и тарафа Эмомалӣ Раҳмона, и тарафа я тараф мемонем, Эмомалира мегем. Айнан барои чи Эмомалӣ дар зулмҳо тамоми опсияра кушодагӣ аст, то фарзандои ӯ таҷовуз мекунанд, мекишанд, фарзандошон аз зиндон намекунанд? Сабабаш, ҳукумати Раҳмонов ҳам дар ҳамин чиз қапида истодагӣ аст, дар зулм. Барои ҳамо ҳама окей дар зулм ҳаст. Кампир киде дар кораи? Кампир меташам 300 сомон пенсия, набера пабераш бояд 100 сомонӣ, 200 сомонӣ мета, ҳамин намраи кишнагира беста баронамҷа, тамом. Ӯ кампир дига дар ҳукумати Раҳмонов ягон фоида намеёрад, ягон фоида намеёрад. Як овоз аст, ки нахрин дар кор аст ҳамин интихоботи фальшивия. Кампир овозшам дар кор нест. Барои ҳамон одамои пир, калонсол, кампир, нахе камбағал, коргар, борса пуборса важно нест. Эмомалида важно нест дар ин тараф пул вложить кунад. Хулас, дар бораи агар свет барбигардем, бием, яъне ки светам фурӯхта мешавад. Тоҷикистон ҳамин қадар свет мебарора, ки коркар мекунад светаш. Бовар кунед, ҳамин Тоҷикистона тамоми кӯчаоша агар барои мардума бепул бита, инами светако бепул бита, просто нафурӯшаш, бепул бита, яъне ки чӣ намешавад, не ки хел бигӯем, ки минус да намеравад Тоҷикистон, не ки афзалтар аст Эмомалида, ки ӯро фурӯхта миллиард кор кардан. Ҳозирам як дӯст хати ҳамон бародар Парвиз Раҳимзода бигем занг зад, дар ҳамин масъала мо хатиш суҳбат кардем. Гуфт: ака, шумо чӣ хел баъд ҳамира ҳал мекунед оянда, агар биёед? Ну, гуфта намешавад, инсонӣ аст, одамӣ аст, яъне ки биёй, чӣ кор мекунӣ? Бибинед, дӯстои азизам, оддитарин чиз агар дар бораи свет ма барои шумо бигӯм, ҳамин высоковольта кашидана аз иҷаву дар гуногун қишлоқҳову дигар ҷоҳову ҳамиёра бурда миллиард миллиард доллар расход кардан, ин худаш аслан кори ахмақӣ аст. Аслан кори ахмақӣ аст, ки миллиард долларда ту высоковольт бикашӣ барои қишлоқҳо байни кӯҳҳо қативо, ва ӯра солона обслуживание ӯ ҳаст, нигоҳу бини ӯ аст. Як сим, як сим бикана, чанд қадар расход мекунӣ, ки ӯ сима восстановить кунӣ, я столба чапа шава, высоковольт чанд қадар ва срок годность дора, баъд тамом шидан, баъд ӯро алиш кардан, миллиард миллиард доллар расход кардан дар кор аст. Ин худаш кори ахмақӣ аст, ин худаш кори ахмақӣ аст. Ира дар вақташ ҳамун СССР да бигем, ки ҳамун одамои ҳамун камақла ҳозираи Тоҷикистон бар ин соф динги девонаро овардан, лидер сохтан, ва ӯ динги девонаҳо чӣ кор кардан? Ба рости худшон хестан, гӯё ки яка экономика кардан, ватан сохтан. Инами раҳи оҳан, инами тари высоковольт, писаковольт, инами чизора ку намедонам ора ки идеяра дод, ки ҳам дурун дуруни қишлоқҳо қатӣ бисозанд, байни кӯҳо дамиёра бисозанд, миллион миллион километрҳо баранд ку. Ё долбоёбора ки идеяра додагӣ аст, номаълум аст. Ҳозир дар ҳамин Аврупо бигем высоковольтный столбо нест, ҳамон боло қатӣ, яъне миллиард миллиард долларро нест. Ё экономикара фаҳмиданд, ки аз киҷо бояд экономика кунанд, дар киҷо экономика кунанд. Албатта ки мо ҳам дар давлатҳо гаштем ва ин системаҳое ки мо дидем, албатта барои моро таҷриба ҳаст барои сохтани ояндаи Тоҷикистон. Ман ҳама қишлоқҳо, азбаски мо 93% замин дорем, бисёр қишлоқҳои майдачӯйда зиёд дорем, бисёр зиёд аст қишлоқҳое, ки 40 хонаву 50 хона, 70 хонаву 30 хонаву 20 хонаву 15 хонаву намедонам 200 хонаву. Мо бисёр қишлоқ дорем, бениҳоят қишлоқҳои мо байни кӯҳода зиёд аст. Барои ҳама ҳамн қишлоқҳо миллион миллион километр бигем ки чӣ кардагиянд, сим кашидагиянд, миллион миллион километр сима бурдагӣ ҳастанд. Ин воқеан як бигем ки як ахмақӣ аст. Барои ира аз байн бурдан бояд мо фақат барои фурӯши, агар дигар мардум да света фурӯшем, бояд мо ира аз байн бигирем. Яъне ҳар як ҳамун минтақа, қишлоқа ба мутобиқи ҳамун ҷои худаш, аз шамол ҳаст, аз об ҳаст, намедонам, аз офтоб ҳаст, аз ҳар чизе ки агар ҳозир қувваи барқӣ гирифта истодан дар ин солу замон, ҳамаи ҳамун қишлоқҳоро ку аз ҳамун ҷои худаш барои худша бигем ки қувваи барқ пайдо кардан дар кор аст, омода кардан дар кор қувваи барқ. Ва дар Яъне мо чӣ қадар миллион киловаттҳоро эконом мекунем, и аввалин чиз аст. Ва он қадар высоковольт дар кор нест. Мо зависимый набошем, бояд як ҷода свет мурд, ҳама ҷода бимбира. Не, мо албатта ки ин чиз аз байн мегирем ва дар тамоми қишлоқу дар тамоми ҳамун кӯҳу пуштаву ки мо дорем, бодӣ боша, овӣ боша, намедонам, ҳар хеле ки боша, оянда, яъне лично программаи хидм аст, ходими халқ бигем, фикрҳои хидм аст. Оянда ҳар як қишлоқҳоро дар ҷои хичон бигем ки қувваи барқ, ҳозир бигем, магнитный вентиляторҳо биромадагӣ аст, даже шамолам барои ӯро дар кор нест. Ҳамун ҷои ҳамун лозимиша бигем ки мондагӣ ҳастанд, магнит дора, магнит ҳам вентиля худаш тов мета, магнит просто тов мета ва барои тира қувваи барқ мебирорад. Ӯ қадар мо кӯҳзамине дорем, агар мо дар ин соҳа агар мутахассис тайёр кунем, мо тамоми ҷора бигем, як шояд 5 солаву 10 соларо мобайнишда независим мекунем аз қувваи барқе ки мо ГЭСҳомон обрабатывать мекунам, мебирор. Албатта, шаҳрҳои калон бигем ки қувваи калон талаб мекунад, ӯда лозим аст аз уҷа барқ таъмин кардан. Мисол, мисли пойтахти мо Душанбе, мисли Хуҷанд ва мисли ки мо дорем, мисол, Қирған, шаҳрҳое ки калон калон дорем, албатта ки уҷара бигем ГЭСи калон дар кор аст, аз ГЭСи калон таъмин мешавад. Аммо тамоми қишлоқҳои моро мо бояд независим мекунем аз главный ки аз ГЭС барқ мегиранд, бояд озод кунем. Албатта, оянда агар ходими халқ биёяд, ин чиза ҳатман мекунад, ҳатман, ҳатман тамоми қишлоқҳоро независимый мекунад аз минтақаи худшон, дар ҷои худшон гуногун системаҳо қатъи барқ пайдо мекунем, таъмин мекунем. Мисол, намҷа 100 хона аст, худаш бояд ГЭСи худша дошта боша, ягон шамолӣ аст, намедонам, ҳар чизе ки бошад ва бигем, ин чизҳоро озод кардан дар кор аст. Албатта ки ба мутобиқи ҳамон пули свет чӣ хеле аст, ҳам пули света мета ва ғайра ва ғайра корҳо. Бояд инра мо ҳатман бикунем, ҳатман. Всё равно раҳда қувваи барқ гум мешава, вақте ҳаракати ӯ қадар кӯҳ пуштора мекуна, мерава, қувваи барқ гум мешава. Мисол гирем, мо метавонем Айнира независим мекунем аз ҳисоби овое ки дора худаш, просто независим мекунем. Мисол, Панҷакента независим мекунем, Уротепара независим мекунем, мисол мегирем, Зафаробода независим мекунем. Ҳар як ҳамун минтақаҳо ҳамун ҷои худошон боша ё ки Восера бигем ки қишлоқоша ҳамаша бигирем, независим мекунем. Майли, райони шаҳрҳо ГЭС да қуш шаванд, дигар, аммо дигар минтақаҳоро мо независим мекунем. Мо бозам миллион миллион киловатт эконом мекунем, яъне ки мо ай худаш барқ хича таъмин мекунем ва миллион киловатти ГЭСи моро мо метавонем фурӯшем, дар экономикаи Тоҷикистон бар бигардонем пула. Яъне ягон и қувваи барқ мушкил намешавад. Ҳозирам мушкил нест, ҳозирам мушкил нест, не ки оянда аз қувваи барқ агар ки давлат хоҳад пул кор кунад, давлат агар хоҳад пул кор карда, яъне агар мо и қадар қишлоқҳое ки дорем, агар мо ёро независим мекунем, району майдачӯйда районҳоро ва ғайраҳоро независим мекунем, аз минтақаҳои худаш барқ пайдо кунем, худша таъмин кунем, пас унамо қадар киловатт барқ барои моро просто на воздух мемонад. Яъне мо ӯро метавонем зимистону тобистон фурӯшем, барои экономикаи Тоҷикистон мона, яъне ватан мона дар кор аст. Ин чиз мушкилӣ надорад. Албатта ки мебурорем мардум аз ин чиз, 100% мебурорем. Яъне ӯ фикрҳое ки ма дорам барои сохтани ояндаи Тоҷикистон, ин чиз фикри ма аст ки бояд мо ҳатман ҳамин хел кунем. Ва дуюмин чизе ҳаст ки, мисол, заминҳои кораме ки мардум хона кардагӣ ҳастанд, инҳоро ҳамаро озод кардан аз ӯ заминҳо. Барои чӣ? Барои як таҳҷои хона ки сохтагӣ аст инсонҳо, агар ҳадди ақал ҳамҷа картошка ё сабзӣ кунӣ, 10-15 қопча картошка, сабзӣ мегирӣ. Мисоли оддӣ, просто замини корама кардагӣ аст. Ана ки шумо тасаввур кунед, ки чӣ қадар мо замина гум кардагӣ ҳастем. Медонед, мо чӣ қадар замина гум кардагӣ ҳастем? Таҳҷоиҳои хона бояд программа қатъӣ боша. Дару хона бояд, бигем ки, дар ӯ хона бояд, бигем, хона гуфтистам, хонаҳо бояд канализатсия қатъӣ боша, хонаҳо бояд отопление қатъӣ боша, хонаҳо бояд дар ҳамо ҳар як қишлоқ расчёт қатъӣ боша. Нами қишлоқ аст, нами қишлоқда 300 та хона мешава ё ки на минтақада 301-м хона намешава. Ҳама проект қатъӣ мешава, ҳама проект қатъӣ мешава. Без проект ягон чи намешава. 300 хона, 300 хонада больница бояд боша, поликлиника, 300 хонада мактаб боша, 300 хонада отопление боша, 300 хонада худи барқ обработать мекардагӣ ҷои худаш боша. Бояд ин чиз ҳатмӣ боша. 301-м хона дар уҷа бояд иҷозат набоша, яъне ки мутобиқи, бигем, ҳамон ватансозӣ. Барои чӣ? Барое ки қишлоқҳои мо калон шид, рафт, хонаҳоро фурӯхтан, додан бигирен, сохтан бигирен, трансформаторҳо қувват намекунад. Ҳар рӯз трансформатор мекафа, ҳар рӯз трансформатор мекафа. Яъне мушкилиҳо, бигем, умуман зиёд мешавад. Барои ҳамо, агар ки мо ира программа қатъӣ бисозем, хонаҳоро мо программа қатъӣ бисозем, барнома дошта боша, инамиҷа барои хона ҷидо мешава, дар ҳамиҷа 300 хона сохта мешава, дар ҳами 300 хонада магазин сохта мешава, 300 хонада аптека сохта мешава, 300 хонада, бигем, садик сохта мешава, 300 хонада мактаб сохта мешава, 300 хонада отопление сохта мешава, 300 хонада қувваи барқи худаш сохта мешава, 300 хона канализатсия қатъӣ мешава. Оянда, худо хоҳа, ҳамин хел проект мекунем. Ягон инсон аз пеши худаш хона сохта наметавонад. На ки ман Россия бурам, биём, ғишти тиллоиро бигирему баъд хона бисозем. Не, ин чиз намешавад. Программаи хона месозӣ, проекта мехарӣ, проекта барои тура доступный цена мешавад ва пулта мегзаронӣ, компанияи строительный меоя, анаму проекти харидагита дар наму участкат сохта мета. Умуман қишлоқҳо, деҳаҳо бояд як дизайни худа дошта бошад, на ин ки кадомеда чӣ хеле форид, ҳам хел бисозад. Албатта ки ҳама ё ҳами қишлоқҳои бидагиам оста-оста уже бояд, бигем, программаҳои худаш қатъи бояд алишидан мегира оста-оста, бигем, хонаҳои кӯҳно, бигем, оли баъзеош я одат дора: ай худо раҳмати бобом табаррукӣ мондагӣ, ман дар хона бояд зиндагӣ кунам. И хеле фикрҳоро бигирем, парт. Худо раҳмати бобо зиндагӣ кард, мурд, рафт, тамом, дига табаррукӣ пабаррукиша чӣ кор мекунӣ? Ҳам участкаш мондагиай, значит, хона проект, кӯча, хона, ҳама ин чиз бояд ку ҳам проекти худша дошта боша, ҳама ин чиз проектҳои худша дошта боша. Оянда, худо хоҳа, бигем, ҳам хел майда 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 мо проект қатъи кор мекунем. Яъне и аст яке аз барномаҳое ки, бигем, ки фикру назаре ки ман дорам. Ояндасозии Тоҷикистон ис ходими халқ аст. Шумо метавонед, мардум, поддерживать кунед, метавонед рад кунед ин чиза. Сеюмин чизе ки, яъне ин мушкилиҳои барқи, ин чизое ки ҳама меброем, сеюмин чизе ки, бигем, ки бояд ира сеюм не, ира бояд аввал да сар кор мекунем. Се вилояте ки мо дорем, ҳар се вилоят, яъне полный рост, бигем, буҷаш дар ихтиёри худаш мешавад. Тоҷикистон единый қонун мешавад ва қонунҳои тиҷории худшона, налогшона ва ғайраҳошона, яъне ҳар як минтақа худаш қабул мекунад. Яъне федералӣ мешавад, се област ва пойтахт ба гирди атрофаш. Хатлон метавонад экономикаи худашда худаш кор кунанд худошон ва, бигем, буҷашон бояд дар худшон истифода баранд. Барои Хуҷанда як раҳ сохтанда ҳамаш дад мекунад, кай Эмомалӣ ба ёра имзо мекунад, пул ҷидо мекунад. Барои чӣ? Барое ки буҷаи давлат гуфта Эмомалӣ ай дасти Хуҷанд гирифта истодааст. Ё ки Бадахшон да як мост бисозанд ё як раҳ кунанд, ҳама ждать дора. Ё Зафаробод да, ё Айни да, ё дигар ҷо да, ё Кӯлоб да, ҳама Эмомалиро ждать мекунад, кай Эмомалӣ имзо кунад, пул ҷидо кунад. Пула мегира, ҷидо карданда баъд ждать мекунанд, ки кай ё пул ҷидо мекунанд. Ай Эмомалӣ пула кайф кадестай, о дих кадестай хати авлодаш. Девна нашда ҷидо кунад шумода барои ободии шумо пул бита. Барои ҳамун се вилоят ва пойтахт алоҳида ба гирда атрофаш ҳар чорша буҷаш барои хичон ҷидо мешавад. Хуҷанд барои ҷалб кардани тиҷору ва ғайра ва ғайра худаш конститутсия, қонун бояд қабул кунад, ки чӣ хел ӯ метавонанд чӣ бигиранд, яъне инвесторро ҷалб кунанд. Кӯлоб дар ихтиёри худаш бояд боша, Хатлон бояд хичон бигем, ки инвестора ҷалб кунанд, экономикашона хичон дар дасти хичон боша. Фардо як ҷоро сохтанам дар кор боша, буҷаи хичон дар дастшон боша, ай Эмомалӣ иҷозат нагиранд ва бигиранд аз буҷашон, бигем ки минтақашонро обод кунану бисозанд. Чандин роҳҳои Кӯлоб аст, садсолаҳо шояд Эмомалӣ Раҳмон як тин ҷидо накунад. Ё тоза кардани дайроҳову ва ғайра ҷойҳо аст, ки страховка кардане, ки қишлоқҳоро назана нарава, ки имрӯз ҳама зери об мемона. Оли баҳорда имрӯз пага сар мешава, Фархоро об зада, Московскиро об зада, фалон ҷоро об зада, Восеро об зада, Кӯлобо об зад, сар мешава. Ӯ дайроҳо бояд тоза шавад, страховкаҳо монда шава, бетоно рехта страховка шава. Нести чизо. Барои чӣ? Барое ки ҳама Эмомалиро нигаҳ дора, кай Эмомалӣ ба ёра пул мета. Ҳамин еми сабабо барои нобудшавии вилоят, нобудшавии, бигем ки, шаҳр ноҳияҳо шида истодааст. Барои ҳамун тасмимгирандаи хичон хичон бояд бошад. Но единый конститутсияи Тоҷикистон аст, ӯ метавонанд бо дар дохили хичон қонунҳои экономикии хичона қабул кунанд, иҷозат бояд бошад берун аз қонуни яктаи Тоҷикистон, аз он ҷумла пойтахтам ва ғайрам гирд атрофиш қати Хуҷанд. Иё битонанд ба якдигариш вилоятҳо пул қарз битанд. Ҳаст ин чиз дар нами Аврупо, ки мисол и област ай области дигар пул мегирад қарзда барои сохтан. Бояд ин чизоро мо дар Тоҷикистони ояндае, ки мо дорем, бояд ира мо бисозем. На ин ки фақат дар чашми як каса, чишми як каса, дар забони як кас нигоҳ карда бестем, кай и моро нигоҳ мекунад, чизе мега. И кай парвои тира дора. Солона пула камаз қатӣ овардестанд, долларора, и қатӣ бачкач кайф карда гаштеста, одих карда. Шумо вақти пула метен, спрос мекунед, буҷаи мо ине қадар шид. Мо ине қадар дар 10 сола ё 5 сола ине қадар буҷа супоридагӣ ҳастем, ине қадар миллион доллар супоридем. Кали пули мо гуфта спрос мекунед вилоятҳо? Ҳами пойтахта спрос мекунед? Албатта ягонта спрос намекунед. Метарсем. Кайфу сафуро Эмомалӣ авлодаш қатӣ карда истодааст. Шумо хар вори кор карда, пула ҷамъ карда оварда додестен Эмомалида. Инам як чорта атрофиш да қасоба ҷамъ кардаги аст, комет ниқ мегем, пула додеста, мега биза бикишиш. Мега биза бикишиш, мега ира. Чӣ дар кораи? Изиди ма биромад. Мада гусфанд дар кор аст, мега. Мо ҳамун гусфанд шидагӣ ҳастем, гову гусфандем барои Эмомалӣ Раҳмона. 10 марда ба чанд одами дигар нанимать карда пул мета, то ки ӯ гову гусфанда нигоҳ кунану буҷӯшанд, гӯшт лозим шид бикишанд, бихӯранд ва шири қатиқи қаймоқи ӯро бифурӯша, аз даромади ӯ ба даҳмардоша ойлик бита. Ҳозир Эмомалӣ Раҳмон айнан ҳамун шидагӣ асту мо ҳамун гову гусфандо якчанд каса нанимать кардагӣ аст болои сари мода, маҷбуран аз мо мегира ва Эмомалӣ ода камкам долия мета. Мо баст маз када бигем ки Эмомалида даромад оварда гаштистем. Ҳозир мо айнан як фермаем, ягон чизи дига нестем. На миллатем мо, на давлатем, на дигар чи. Як фермаем просто. Гову, гӯсфанду, хар, хитик, нгалак, мингалак, ҷингалак, асп инамтарием. Мо даромад меёрем ва и кайф мекунад. И дар сари мо 10 марда дора ки моро нигоҳ куна, вонӣ куна ва даромади моро бигира. Барои нигоҳ кардагиш ӯ ойлик бигира. Халос, дигар ягон давлат дар уҷа дида намешавад, ягон ҳукумат дида намешавад ки бигӯӣ намиҷа давлат аст ё ҳукумат аст. На як рақобати солими сиёсӣ дорад, на ҳичи надора, ҳичи надора уҷа. Фақат ба киштор қатл, киштор қатл, қатл ин болои сари мода омада истодааст. Гап мезанӣ террорист, экстремист, бигем ки биги бача. То хонаи очото намерава, бигем автомат, пистолет бардошта ки баъзеё очошон мурд, дилиш зада. Ҳамла кардан хонаошда. Вот и всё. Барои чи? Барои чи бачаи ту дар сиёсат гап мезана. Бачаи ту ай хориҷ пул мегира ё намедонам, бачаи ту хоҷаи хориҷӣ дорад. Ба тӯҳмат хонаи ту меояд. Як факт оварда наметавона. Як аснод биёр, як аснод биёр. Бар ба пеши очаи мара як аснод бар, ай киҷо ма пул гирифтагием. Як аснод бар. Надорин як аснод. Тӯҳмат, боҳтон, ҳамла қатӣ. Тӯҳмат, боҳтон, ҳамла. Фақат киштан, қатл кардан, тарсондан. Тарс қатӣ болои сари шумода зурӣ карда, биқагӣ карда, ҳукуматдорӣ карда омада истодааст. Бачаҳош мехӯранд, вилояти шаҳрҳо оварда додестанд буҷара, шаҳрҳода, вилоятҳода купрук нест. Дида истодем. Нест, на купрук, на раҳ, ҳеҷ нест. Ё ҷамъш мекунанд ба Эмомалӣ раметан, ҷамъш мекунанд ба Эмомалӣ раметан. Эмомалӣ кайф карда гаштест. Кай парво дорад. То дуруни гандумам гилем мепартоя, раҳ мегарда. Охрана, вертолёт, самолёт, туалетам ба самолёт рафтест последнее время. Хичам, бачошам, наберошам ва ғайрошам. Оли аду маълумоте аст ки ба частни самолётҳо мегарданд авлодои Раҳмонов. Оли намедонам, гуфт ки ма факт аснодиш қатъӣ гуфт, меёрам метавонад ки наму самолётҳои майдае ку шайхҳои Дубай дигар дигарро амо бачаҳош мегарданд. Полни ба намтарӣ мегарданд, кайф сафо карда. Прилёти ӯ дар хориҷа. Ки солона ӯ самолёта стоянкаш, ангарш, обслуживанияш, лётчикш ва ғайраҳош чӣ қадар пул места. Просто кайф карда гаштестанд мардаку. Кайф. Дар Тоҷикистон кампир пенсионер 300-400 сомон пенсия мегира, орд 280 сомона, орд бигира кампир руған гирифта наметона, руған бигира дигар чиз гирифта наметона. Эмомалӣ Раҳмон наберош частни самолёт қатӣ гашта истодан. Кайф карда. Рустам Сомон Эйр қатӣ гашта истодааст. Ина гуфт ки Сомон Эйр ҳам ай налог озод мекунем, ай дигар чизо озод мекунем, барое ки Сомон Эйр хизмат карда истодааст. Як ба як ай компанияи немиса. Ӯ немис ин қадар меҳрубон будааст ки Эмомалиро полни обслуживать карда мегаштааст. Фаҳмидед? Хориҷиҳо гандав не ки хориҷи Эмомалиро обслуживать мекардааст Сомон Эйрш қатӣ. Хит кардесте? Барои ҳамин дӯстои азизам, Тоҷикистон мушкилӣ надорад. Мушкилӣ дар Эмомалӣ ҳаст. Мушкилӣ дар маву ту мардум аст ки маву ту хомӯшем ва Эмомалӣ ира карда истодааст. Оянда худо хоҳад ҳамаш ҷобаҷо мешавад. Агар ки дар дасти ман бизана, ман медонам кадомиша дар куҷо монам. Ман беақл нестам. Ман мефаҳмам ки чӣ аст дар уҷа, чӣ шида истодааст. Се вилоят алоҳида ки пойтахта рақобата бибин дар пешравӣ, дар сохтумон рақобата бибин, дар Кӯлоб барои як общежит бисозанд, 4 камбағал дар хона битан, даҳани Эмомалиро нигаҳ дорад ки кай Эмомалӣ ба ёра буҷа ҷидо мекунад ки ё ягон чӣ бисозанд. Модарои мо Дар Кӯлоб дар дуруни туалет хованд. Буҷара Эмомалӣ қайд наберош кайф кардестанд, одих кардестанд. Як гарданбанде ки Озода дар духтараш дар зодрӯзаш тӯҳфа кардагиш, гуфти ҳамун гапо 40-50-та дар туалет хов мекардагӣ модара соҳиби хона мекардӣ. 40-50-таша, яктавдута не, 50 модара соҳиби хона мекардӣ. Не ки дар гарданаш як рӯзи зодрӯзаш мета. Кай парвои тра дорад? Ту дар киҷо зиндагӣ мекунӣ? Кай мега ки ту очай ту дар туалет хова ё дар кӯча? Вот и вся суть. Ҳама инами комплект инами аст. Шумо умуман барои ин ҳукумата дар кор нестед. Умуман шумо ҳатто ки қадри як инсона ягон тат надоред, ягон тат надоред. Баъзеҳо доира ба даст мелесен, мерақсен ё кайф мекунанд. Баъзеҳо гарбат шида дар Россия кор мекунед. Як гурӯҳи дигар шуморо ба шукрона фан мекунад. Халос мегарден дигар. Имрӯз бояд шумо тақдири худтонро ба дасти худтон бигиред. Тоҷикистон он Тоҷикистоне нест ки худша ба смент, ба свет таъмин карда натонад. Дурӯғ аст ин гап. Вақт шуда текстил кор мекард, алюминзавод пурра кор мекард, мочавини заводо кор мекарданд, селитерни чандинта заводҳои бузург бузург кор мекард, не ки як минутам свет намемурд. Як минут свет намемурд. Аз рӯзе ки Эмомалӣ да задааст, ов камай, ов камай, ов кам шид. Соли ҷанг 90 то 97 сола ҳамин қадар ҷанг ҷудол буд, свет мурдагӣ набуд. Свет мурдагӣ набуд, намемурд свет. Вақте ино бизнеси света ёфтанд ки аз свет пул кор карда мешавад, аз ҳамон рӯз бигем ки светҳои шумо мурдана сар кард. Ба ивази и агар ҳамчун як президент мебуд, агар ба ивази и ҳадди ақал отоплениёра месохт барои шуморо, овқати хонотон гарм мебуд, нобути рӯшанӣ хонотон гарм мебуд. Ман мегуфтам ки хай дигар гап аст, майли светам набошад, сад нобуташ хоно гармай, отопление дорем, гармакак мешинем, ҳамия шамака мемонем, гармака қати гудако хов мерем. Не ки бибинем ки шуморо аз ҳамия маҳрум кард. Зиндагии шуморо ба дузах табдил дод. Ба худо қасам, шумо хомӯш истодед, майли ов кам шид, отопление киҷо шид, ҳеҷ кас спрос накард, ҳеҷ кас напурсид. Вақте дар Хуҷанд ман ин савола карданд, ки чаро отоплениё восстановить намекунед, гуфт ки мо пул надорем. Ида киҷо мешавад пули Хуҷанд? Ин қадар бизнесмен, ин қадар бозору тамоми тиҷорат дар Хуҷанд аст, ҳама ин налог меспоранд. Киҷо мешавад ин пуло? Мерава болода. Мо ҳақ надорем пула бигирем, ягон чи бисозем. Халос. Миллион миллион гудако дар Тоҷикистон туберкулоз шиданд. Миллион миллион гудако туберкулоз шиданд. Воқеан мо дар туберкулоз зиёд дорем. Касали шиш, лёгкиву бигем ки ва ғайра касалҳо зиёд дорем. Барое ки хунук задагиай ҳамаро. Мо ба ҷомаву ба шапка дар дуруни хона мешинем, ба наму ҷома дар дуруни ҷога хов мерем, ба кала мегирем, не ки як бор ҳаққи худмонро талаб накардем ки эй инсон, майли свет, майли дар кор нест свет, поли бикшиш, не ки отопление киҷо дай, савол надодем. Мега хай худоро шукр карда ҳами кумур харидестем, ҳамиҷа худоро шукр карда хай баъзеҳо дора, хай на 4 бачаи ма дар Россия кор мекуна, хай на се, ма интервюро мебинем да, хай ҳами 2 бачаи ма дар Россия кор мекуна, худоро шукрш ҳами зимистонда кумура мегира, мо ҳами як бало карда зиндагимонро бурда истодем. Вот беномусӣ дар куҷо аст? 2 бача ё 4 бача дар Россия бечора Дар ғарибӣ, дар хиникӣ, дар беруно кор мекунанд, барои ки нами оточам намбара, нами ака дударам намбара гуфта барои ӯро кимр мехаранд. Аммо кани ҳамо ақле ки бихезем бигӯем э инсон, мо дар шаҳр зиндагӣ дорем, домай иҷа отопление дошт, ҳамо отопление кани, чӣ ба шумо пул ҷидо намекунед, чӣ ба шумо восстановить намекунед? Ира гуфтагӣ савола касе надод, касе надод. Мефаҳме намера? Проблемаи мо ҳам дар худмон аст, ҳам дар ҳукумат аст, ки мо талаб намекунем. Ҳукумат да выгодно аст, пул кор мекунад, нахрен расход мекунад, отопление рост мекунад. Тада чӣ дар кор аст, ки барои тира миллион доллар расход кунад, отопление кунад? Чӣ дар кор аст? Дар ҳолате ту хомӯш бошӣ, ҳамин гудак гудак аст, модараш ҳаст, зоидагӣ модараш аст. Агар ҳамун гудак гирья накунад ку, намеҷунбонаш, шираш наметаҳад. Хоб боша, мега хе хобай, мега чикор кунам, гишна шид гирья мекуна, мега. Шумо ки талаб накардед, Эмомалӣ намекуна ин корро. Вақти шумо талаб кардед, ӯ мекуна, маҷбур мешава ин корро. Биброен дар майдон, талаб кунен, бигӯен мо тра истифо нагуфта истодем, мо мехоҳем отоплениемона соз кунем. Майли нобути светат бар бифурӯшиш, чӣ кор мекунӣ? Яки пули ҳамид ақаллан мо да отопление кунем. Охи шумо инера талаб намекунед. Проблема дар шумо аст, аслаш проблема дар мо мардум ҳаст. Бефаҳме намера? Ин ҳамиҷа як соат ё света бикиша, ё як минут агар отоплениера бикиша, ба худо қасам, мардум рафта агар ҳукумата чапа накунанд, чизе мегӯй бугӯ. Мега мо налог додестем, буҷа аз шоти мо аст, давай обеспечивать кунора, давай мега биёр. Мефаҳме намера? А шумо боша шукрона дар худо мекунед ва чорта дига оно ришамондагӣ шуморо фан мекуна. Зиндагӣ фалонӣ буду, зиндагӣ наи буду, зиндагӣ нав буду, 1400 сол гузаштагӣ пеш нақла мекуна барои шумо. Зиндагии саҳобаи хеле буд, давру замонам хеле буд. Ҳозир агар ҳам саҳоба мебуд, ҳозир агар ҳам пайғамбар мебуд, самолёти шахсӣ дошт, Геленвагенҳо қатӣ мегашт, бронированный мерседесҳо қатӣ мегашт, полни гирда атрофаш да ҷип, найза қатӣ не, автоматҳое гуфтиам гапо американский, снайперҳои американский қатӣ охрану саҳобаҳо ҳамашон снайперҳои американский қатӣ мегаштанд. Агар ҳозир мебуданд, албатта ки намегуфтанд ки не, мо найза қатӣ мегардем, намегуфтанд ин гапа. Ҳозира замон мешид, агар намегуфт ки не, мо ами шикамонда санг мебандем, хов мерем, намегуфтанд. Набуд ҳами чиз, набуд, ақлшон намегирифт карданда, намегирифт ақлошон. Реально гап намегирифт. Ягон ҳамун замона мардумша ақлш намегирифт, надоштанд илми сохтану кардану ва ғайра корҳо надоштанд. Агар ҳозира замон мебуд, ай ресторан обед мекарданд, ай ресторан обед мекарданд. Беҳтарин поварора меоварданд, мегуфтанд ба мора стейк бипаз, стейк мезанем ҳозир. Набуд, гишна хов мекарданд. Чӣ кор кунанд? Айби кияе ки ӯ натонанд ҳамун давру замонда сохта? Набуд, замон замони иша задан буд, и қишлоқ и қишлоқа ғорат кардан, дуздидан, инами тари замон буд. Набуд ҳичи. Ӯ барои мора пример жизнь шида наметавонад, примери ҳаёт шида наметавонад, наметавонад пример шида. На либоси ӯ давру замон, на зиндагии ӯ давру замон барои мора пример шида наметавонад. Ман ҳамчун пример қабул намекунам ӯро, ки ӯ надоштам бояд ман тоқат кунам. Ман замони ӯ да зиндагӣ накарда истодам, ман замони хидмат зиндагӣ карда истодам. Бояд ман достаточно Инами замона мутобиқиш зиндагӣ кунам. Агар ман 1400 сол пеш таваллуд мешидам, анаму давру замонда, анаму шароитда ман зиндагӣ мекардам. Шикамамда санг мебастам ва ғайра корҳо мекардам. Шитр сувор мешидам, хар сувор мешидам. Набуд. Набуд. Мефаҳмӣ намира? Мо наметонем зиндагии ӯра ҳозираи худ монда пример биёрем, ки ҳамао гишна будан, сабр мекардан, мо бояд сабр кунем. Дурӯғ мешава и. И дурӯғ мешава, ки бигем, ки ӯо сабр кардан, ӯо надоштан сабр кардан. Мо дорем кашида гирифта, дигар инсонҳо кайф кардестанд, мо сабр кунем. И дурӯғ мешава, и зулм мешава дар ҳаёти худат. И худат хита фан кардан мешавад. Тара фан карда истодааст. Унаму чорта ришдор фандат карда истодан тара, ки давраи пайғамбар нахелӣ буд, саҳобо гишна будан, наиҷа гишна буд, ӯ шукрона мекардан, худоро шукр мекардан, там шукр кун. Не, не, даври ӯ дигар буд, даври ма дигар аст. Пайғамбар саҳоба нагуфтааст, ки ҳамин чӣ хеле ки ман зиндагӣ кардагим, танам хеле зиндагӣ кар. Мефаҳмӣ намера? Пайғамбар саҳоба барои шинос кардани Худо, яъне ту сангпараст наша, қулуқпараст наша, дарахтпараст наша ва Худоро бишинос. Мора худошиносиро ёд додагӣ аст. Ӯ нагуфтааст, ки ман чӣ хел зиндагӣ кардам, инам хеле ту дальше зиндагӣ ки бира. Ман надоштам, дар шикам санг мебастам, ту ҳам санг бибанд. Ман авқоти хӯрдан надоштам, неки серавно гишна будаму авқот ман як каси дига додам. Ҳозир замон замони гишнагӣ нест. И қадар завод, фабрика, илм, техника, технология, обработка, и қадар кор карда истоданд. Ахмақ инсон аст, ки худаш худша сравнивать мекунад. О, 1400 сол гузаштагӣ замонда. Даже нами 150 сол пеш, 140 сол пеш гузаштагӣ замон агар ҳам та бигирем нигоҳ кунем, туалет чӣ будана намедонистанд, ки замина канда дар ҳамонҷо кардан дар кор аст. Оли саг мекуна ку, баъд болоша пош қати маҳкам мекунад. Ҳамин хеле мекарданд. Хона надоштанд. Хона чӣ буд намедонистанд. Қамишоро мегирифтанд, хеле якдигариш намекарданд, таш да капа карда, дар таш медромадан, хов мекарданд. Чӣ кор кунам, бугум суннати бобом ҳастӣ, дар тай қамишо хов кардан? Не? Ӯ таърих аст барои мара. Таърих. Зиндагии гузаштаи ман барои мара як таърих аст. Аммо ман замони худ ман зиндагӣ бояд кунам. Ман ҳеҷ вақт ку пример ӯра наёрам худамда, ки бобои ман тари зиндагӣ карда буд, ман бояд ҳам тари зиндагӣ кунам. Не. Инами чиз аст, ки мо худомона ба қафо сравнивать карда зиндагӣ мекунем. Ягон бор ба пеш сравнивать намекунем. Фақат қафоро сравнивать мекунем. Бобом итари буд, бобома бобош итари буд, ана и нияти бобом буд, бобом ҳам хеле ният карда буд. Бобом просто ҳамун мутобиқи замони худаш ният карда буд. Ҳозир агар дар бари ма боша, ба ине мутобиқи и замон ният мекард. Агар ба тарак мебуд ку, бояд мутобиқи ӯ замон ният мекард. Ӯ фаҳмиши худаш буд, ҳамун давр замон та ният кард, я дилиш кашид ният кард. Дигар бобо мара ният карда буд. Мегӯм ку я дӯстум хона сохт. Ман гуфтам, е бача, строители намешава, хая хонаи хушрӯ бисозӣ, бивардориш, расход карданда карди, биҷиқ чишмта бо ками дигар расходиш ки бардориш ягон стили хуб. Не, ира бобом мада ният карда буд. Бобом ният карда буд, ҳамтари хона бисозум, ҳамтари хона бояд бисозум. Ба нияти бобод зиндагӣ. Бобод мурд рафт, ниятшам мурд рафт қати худаш. Чӣ кор мекунӣ нияти бобота? Бобод архитектор буд? Не. Бобод строитель буд? Не. Чӣ буд бобод? Ҳеҷ. Просто ӯ ҳам ният кард, ки бачам ҳамтари хона. Вот проблемаи мо дар куҷо аст. Мо фақат ниятҳои бобо қати зиндагӣ мекунем, ниятҳои гузаштагиҳо қати зиндагӣ мекунем. Мо асл дар ин дунё зиндагӣ карда истодем, существовать дорем хеле видомон. Аммо инаи ҷаи мо дар таърих зиндагӣ мекунанд, дар таърих, о таърихи бобода. Мефаҳмӣ намира? Вот проблемаи мо дар куҷо аст? Моро зуд метавонанд фан кунанд, зуд метавонанд бигем дурӯғ бигӯянд, зуд метавонанд чап ё ки рост баранд. Ман мақсадам анами чизои нами шуморо фан мекунанд, чап мебаранд, рост мебаранд, намедонам нақл мекунанд, таърих мегӯянд, бояд таърихи табид шумо бояд мисли таърих зиндагӣ кунед. Гуфтагӣ гап ман ин чиза мехоҳам ай мағзи сари шумо берун кунам. Шумо дар таърих зиндагӣ накунед, шумо таъриха нигоҳ кунед ва ҳозир будагитона зиндагӣ кунед, ба мутобиқи замонатон зиндагӣ кунед. Як асли талаб накардан, сабаби талаб накардани мо ҳамин аст ки мо мегӯем бобомон ай мо да бад зиндагӣ карда буд ку. Худоро шукр кунем охи. Мо бобо мегуфт ку мо хона надоштем, мо туалет надоштем. Кандан да ақлаш намегирифт ки бикана ҳамҷоро туалет кунад. Пушти деволо рида мегаштан бобомо. Сар қатъи момомон баъд бигем ки бо вақту бел лапоткаи тари чизом набудааст. Сар қатъи қамишо қатъи бигем наму хас пас қатъи гирифта бо бурда дурун дарода мепартофтиян, дур мекардиян ай гирда атрофаш. Реально. Реально чиз аст. Ва инами чиз исбот шидагӣ аст ки то имрӯза мо ҳадди ақал худомон ягон гармидиҳии нав ягон придумат карда насохтем. Рафтем хитои бировардагиро оварда харида истодем. Агар ҳамун қабрға печка меган ку, ӯ нархе ки шумо мехаред, дар ҳамун нарх чандта метавонӣ бисозӣ. Тиника аст ҳамун, ҳамун тиника аст. Просто як қолаб ямтари сохтан дар кор аст. Дар ҳамун қолаб медозӣ, пресс мекунӣ ва бигем мечаспонӣ, дуруншам холӣ-холӣ мемонад, кришкаша мемонӣ, ин тарафшда инами қадар тен дора, инами дта чилик вори тен дора дар ҳамун дурунаш. Тена мемонӣ, антифрисай овай мерези дар дарунаш, маҳкамаш мекунӣ, мезанӣ дар свет, хонат гарм мешавад. Ҳамун тен боша $3 ё ки $4 нарх места. $3-4 аст ҳамун тен. Инами қадарак тенча дора дурунашда, ду чилик вори. Ӯ тарафаш тиника аст, просто қолаб аст, пресс намеҷиқанаш, ҳамун давлени қатъи меҷиқан, ҳамтар қолаб мебурора, мегиранд, варитш мекунанд дар якдигариш, ҳам варит мекунанд, мечаспонанд. Тамом, оддӣ аст. Оддитарин чиз аст. Шумо мерен дар 1000 сомон, 1500 сомон ҳамуро мехаред, дар ҳолате ки ҳамун мешидагӣ агар ҳамун тиника 1 метр тиника, 2 метр тиника меравад. Агарам 1 ба 1 тиника боша, як гунамтари чӣ сохта мешавад. Ин ҳаминҷа заводашда ман кор кардам. Ҳамтари меброра, дар ҳамун заводаш ман кор кардам. 1-2 моҳ дар ҳаминҷа кор кардагиам. Ҳамта мемонад, прессай меҷиқаш, қилап қилап ҳам қолаба бироварда истода, мемонаш сварка қатъи варид мекунад, мечаспонанаш, тена мегиранд, мемонанд, мерезанд антифризша маҳкам мекунанд, градуса баланд паст мекардаги ҳамун регулятор дора, мемонанд вехи тенда, гирёнаш мекунанд, гуфти ҳамун гапо нигоҳ кун, чӣ хел шид, кор мекунад, кор кард, гарм шид, бироруш упаковкаш кун. Вот и всё тогда. Ягон қиинӣ надорам он чиз, ягон мушкилӣ надорам. Мефаҳмед? Аммо мо намекунем хидмон амуро, намекунем. Мо надорем одате ки як таямура бигирем, оста оста ҳуй кунем, арра кунем, бибинем чӣ хел сохта шидагӣ аст, чӣ аст ҳамин, ва кӯшиш кунем фардо ҳамура сохтанда биомӯзем, бисозем ҳамура. Не, ҳеҷ нест. Наметонем. Мо мехарем уро ай хитой, ай хитой биёраш. Ҳамин краскаи фис мекунам болошда, Рафта истодааст. Тамом. Ё ки онамо баллони газе ки бигем имрӯз аз Хитой оварда 400-500 сомон фурӯхта истодааст. Як метр оҳанай. Як метр оҳан. Ягон мушкилӣ надора онамура сохтанаш. Ягон мушкилӣ надора амура сохтанаш. Мо чӣ кор кардестем? Ҳеҷ. Кадестем ҳамин кора. Бисёр чизе ҳаст ки дар зиндагии шумо муҳим аст ин чиз. Бояд хитон бибуроред. Оддитарин тағора. Сохтесте хитон. Не ай Хитой овардестен ҳамаш. Чойни ки чой мехӯрен сохтесте, не ай Хитой овардесте. Ман 100 бор мегӯям, эй одамо, хонотон отопление кунед. Ҳамун печкае ки шумо алов мекунед, агар ҳамуро отопление кунед, ҳамун қа алов да як хона не, 4-5 та хонатона гарм мекунед. Кӣ мекунад ира? Ҳеҷ кас. Оянда мо программа мекунем ки қишлоқ ҳамаи ҷое ки мешава ва даступин мешава ба отопление кардан, ҳамаша отопление мегузаронем. Отопление набуданаш мо мардум сӯзондани экологияи Тоҷикистони худмон аст. Мо Тоҷикистона хароб кардем, воқеан хароб кардем. Тамоми бигем отходи гова сӯзондем, тамоми дарахтомона бридем сӯзондем, хасора ай кӯча ҷамъ кардем овардем сӯзондем. Мо экологияро хароб кардем, чизои табиимона, замина хароб кардем. Барои ҳамун дӯстои азизам бояд ки агар мо хоҳем оянда Тоҷикистон як давлате бигем, як замине ки серҳосил боша, бояд аввалин кор бигем ки мо гармии мардум бесӯзондани чизи чораҳо, даже дар Полша ҳозир, дар Полша як чӯба бисӯзон мебаранд судуд мекунанд. Мумкин нест сӯзондан. Парто дар замин бупуса бирава, насӯзониш. Барои чӣ? Барое ки ӯ қувва мешавад дар замин. Пору мешава, мулоим мешава, қувваи замин мешава. Сӯзондан мумкин нест. Бояд мо печкаву тандир ин чизоро полный рост аз аловӣ бигирем партоем. Яъне сӯзондани хас запрет бояд бимонем. Хаса сӯзонданша бояд запрет монем. Набояд бисӯзонем хаса. Махсус бояд аз кумуру аз дигар чизҳо коркард кунем барои нонпазӣ. Пӯст кадоме мехоҳад бихара, бипаза нонша. Ва набоша газ қатъи бояд иҷозат битем. Ман дар Тоҷикистон агар биём сӯзондани хаса ман мекунам. Ҳеҷ чиз бояд сӯзонда нашава, алов зада. Ҳамаи ё обработка бираванд, замино да партоянд, пусида шава, замин да хок шава, лой шава, қувваи замин шава. Полни чизе ки алов мезананд, месӯзонанд, запрет мемонад. Ман биём, запрет мемонам. Пӯст коркард кунанд, ягон намуд кумур қатъи, ягон чиз қатъи бигем, ранги ҳамун чӯб бар ин коркард кунанд, барои мардума нон пон пухтанаш, пӯст бихара бипаза. Ё ки тандирора ба газ обрабат кор кунанд, коркард кунанд, газ қатъи ва бигем ки ноношона пазанд. Оддитарин чиз. Албатта мо кӯшиш мекунем барои мардума, барои хӯрокаш, газаш ва ғайра чизҳош, мисол ҳамун даромад аз газа мебардорем, налог палог ва ғайраҳоша, таможни растаможкаша мебардорем, то ки барои мардума ҳадди ақал мо таъминоти ҳамин сӯзишвориш бошад. Ниёзи аввалае ки мардум мо дорем, як муҳлати чанд сол то мардум як хича гирифтана, як қоматша рост кардана, ин чизоро бояд мо налогу чизоша бигирем, партоем ва мардуми мо тавоноии ҳамун чиза дошта бошад ки барои пухтани нон ва ғайра чизоша арзонтар дастрас кунад. Албатта и оянда программаи ходими халқ аст. Ояндаи программа аст. Боқӣ шумо метавонед ҳар кира мехоҳед дастгирӣ кунед, падешка кунед. Ман гуфтагимам шояд оянда як кас истифода барад, бикуна ин кора. Ҳар чизе ки ман мегӯм, Барои ояндаи ватан аст, барои пешравии ватан аст, то ки мо аз ин мушкилӣ, аз ин залолат бояд биброем. Барои биромадан аз ин залолат, аз ин ҳолат, мардум бояд системаро иваз кунад. Боз ҳам ман гуфта истодам, буҷаи Хуҷанд, Суғд, буҷаи чиз, бигем Бадахшон, буҷаи Хатлон, ҳамаи буҷаҳои давлат ба худо қасам кайфияти як чорта қили данғара дарафта истодааст. Просто ку кайфш карда истодааст. Просто кайф. Биброра Хуҷанди, Суғд ёки Хатлон, биброра солона чӣ қадар буҷаи давлат ҷамъ мешава ва чӣ қадар дар Хатлон расход шида истодааст. Боқӣ монда пул куҷо шида истодааст? Биёр отчёта биспор ку. Отчёта биспор. Ба худо қасам, вот. Дидем? Ҳатто ки дар пенсионерои вилоятҳо худошон аз ҳам буҷаи худошон ҷамъ шидагӣ, худошон пенсия метаҳанд кампирошонро. Мо муқаррар намекунем пенсияра. Дар шароит ва замони худ ҳамун минтақаш нигоҳ карда худошон пенсия буда. Шояд Хуҷанд да як пенсионер тавонои пенсияи 3000-4000 сомон дошта бошад. Хатлон 2500 сомон пенсия буда. Бадахшон шояд 6000 сомон тавонои пенсия дошта бошад. Мисол. Пуст пенсионерорам хичон ку маошора муқаррар кунанд. Мо бояд установид накунем ин чизора. Кор кунанд мардум барои ватана. Ватан якта ҳаст. Фақат бибинед, як мисоли оддӣ биёрем. Як оила 3-4 та фарзанд дорад ва 3-4 фарзандаш хонадор ҳаст, хонаҳошон ҷидо ҳаст, аммо продуктаи ӯ хонара ҳозирам падар модар мекуна метавад. Тасаввур кардестен шумо? Ҳозирам тамоми пули коркардагии ӯ дар дасти падар модаршон ҳаст. Ҳар чизе ки падар модаршон бита ҳамура мехӯранд. Ҳар чор фарзанд моҳона $1000 $1000 кор карда дода истодан падарда. Падар просто я $50, $100, $200 да гудаки ӯ да харид карда, сехидшон харид карда мета. Гудакҳои ӯ да ҳар чи дод ҳамура мехӯра. Боқӣ монда пул дар кисаи падар кайф карда гашта истодааст. Тасаввур кардем? Тоҷикистон оз инами хел ситуатсияда аст. Ватани мо дар инами шароит аст. Яъне се фарзандаш Бадахшону Хатлону Суғд, се фарзандаш пула дода истодааст, ё кайф карда истоданд. Кай ки ҳамун хоҳа камтарак барои зиндагишон дода истодааст. Ма ай гишнагира намбрен, ма дигар чиз. Вақти хонаи фарзандаш шикатурош меғалта, меояд пеши оташ, интизор мешавад, ку оташ ида чанд сум мета барои шикатури хонаш. И самостоятельно хонаша шикатур карда наметавонад, барои пул надорад, пул дар дасти отай. Ва оташ камтарак пулиш метавонад, бачам бар шикатур. Ӯ мехоҳад хонаша обой бикаша, шпаклёвка карда, оташ мега чӣ кор мекунӣ обоя? Ҳамун шикатур созай, краска ки зиндагӣ кардан бигӣ. Дар кор нест уҷа обой задан. Ӯ мехоҳад хонашда як чизи фасон бихара, биёра бимона, як телевизор бихара, як чиз бихара, намедонам, як холодильник бихара, як чи бихара. Оташ мега чӣ кор мекунӣ ёра? Намета барои чизо пулада. Ӯ хонам дилхоҳи оташ места. Айнан Тоҷикистон оз ҳами аст. Ҳамин вилоятҳо айнан ҳамин ҳолат аст. Дилхоҳи Эмомалӣ зиндагӣ карда истоданд. Ӯ мегӯянд ки мо мост месозем, мо раҳ месозем. Мега оли пул нест, чӣ кор мекунӣ? Оли бад мекунӣ. Ҳамун бидагиш дар рафта омада бест. Медонӣ намера. Ва пула гирифта истода. Ҳам мега иқа пул мамон биё, ма имо $500 тум, $500 дига дар зиндагим истифода барам. Не, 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 иҷа биёр пула. Ман худам медонам чӣ кор карданам. Ман худам медонам, мега фарзандоша. Ҳозир Тоҷикистон нави ситуатсия аст. Суғд мехоҳад як ободӣ кунад, як кор бисоза. Не, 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 не. Оли мо шумо да як парк сохта метем барои рақс бозитон. Ҳоли мо шумо да инара месозем. Не, ҳози ҳаст ку, зиндаги кардан биги, тоқат ку, мешава. Ҳоли ай соли дига мекунем. Инами кор, инами аҳвол қатъи Тоҷикистон хароб шуд. Так что мардуми вилояти Суғду, Хатлону Бадахшону ҳаматон прекрасно медонем, кадом ситуация деем. Мо хар вори кор карда, даромад оварда истодем. Эмомалӣ авлодуш қатъи ягон кор накарда ку, кайф сафо кардиста. Итари кайф сафои простой не, миллион миллион долларда кайф кардиста. Дилхо давлатошон да хона доранд. Дар Тоҷикистони мо очои мо дар дуруни туалет ховай. Иё дар Дубайам хона доранд. Охирон модел мебелоро оварда установить кардагиян, диванора, коргар доранд, авқотпаз доранд, ҳеҷ кор намекунанд ку. Мо мерақсем: президент омад, президент. Кадом президент? Дизд омад, авбош омад, ғоратгар омад, халос. Фаҳмиде шароита? Толе мехезем, тақдиромона иваз мекунем мову шумо, ва барномаҳо ҳаст, мутобиқи барномаҳо кор мекунем. Ояндаи Тоҷикистонда ё ки набоша, инами аҳвол, ай оғӯши и оғӯши дигарӣ мегзарем, ай оғӯши дигарӣ оғӯши дигарӣ мегзарем, аз оғӯши рус оғӯши хитой мегзарем ё ки дигар дигар чиз. Яъне мо мустақилан қатъи ягон инсони хеле бигем кор карда наметонем. Ҳама вақт болои хоҷаи мода хоҷадор мешаванд. Халос, Эмомалӣ хоҷаи тоҷико шидаги аст, тоҷикистониҳо бо болои Эмомалӣ да хоҷаи хориҷиш бо хитоӣ ва Россия ва дигар ҷо мешавад. Инами зиндагӣ қатъи мо шумо зиндагӣ мекунем то имрӯза. Ҳатто ки кӯчаҳои мо ном надорад. Ба худо қасаме, кӯчаҳои мо ном надорад, рақам надоранд кӯчаи мо. Яъне официально бигирем, и хеле чиз нест, существовать намекунад. Вақти ман Аврупо омадам, ай ки ҷой гуфт, гуфтум, ай Тоҷикистон. Адрес гуфт, гуфтум, хай, бисмиллоҳи раҳмони раҳим сар кардам: Тоҷикистон, области Хатлон, шаҳри Кулоб, райони Восе, колхози Мерали Маҳмадалӣ, деҳа Заркамар. Тамом. Баъд иҷа гуфта: на, бачаи майли, то деҳаша омадем, соз, то қишлоқша, яки кӯчаш номуш чиай, рақами хонатон, почтовый адрес? Ма гуфтам, мо дайтари чизо нест, мо то ҳамин дорем, ӯ тарафаш сарҳуяй нест. Ва гуфт, шумо да ягон хат бинависа, куҷо мерава хат? Гуфтам, мо да ҳеч то ҳамин рӯза хат нанавишта. Нам бобом дам навиштагӣ набуд, отам дам навиштагӣ нест, мо дам навиштагӣ нест ҳечка хат. Мо надорем хеле чиз. Мо тари почта, рақами хона, мо шаҳро монда ҳаст, қишлоқо монда, тари чиз нест. Гуфтам, мо надорем ҳеҷ чизаи қишлоқода, ҳатто ки мо районо мо надорем. Гуфтам, мисол, райони Советский, Темурмалик мо надорем, кӯчаҳо ном надорам. Гуфтам, ё ки хиди президент зиндагӣ мекардаги ҷо Данғара, гуфтам, кӯчаҳош ном надора. Гуфтам, нести тари чизо. Ё ки Ғарғара, Кангирд, Пушин ном надора кӯча. Гуфтам, рақам, ном итари чиз. Мо единственный пойтахтмон кӯчаҳош ном, рақам дора. Надорем мо и чиза. Гуфтам, дар хиди райони Восеи мо, гуфтам, кӯчаҳош ном надора, хонаош рақам надора. Гуфтам, район аст, надора и чиза. Ман ҳамиқа гаштам, гуфтам, надидам, ки ягон ҷода ягон рақами хона боша дар Тоҷикистон ё ягон рақами кӯча боша. Мо қишлоқода и чиза надидем. Гуфтам, вилояти Суғди мо да камтар ҳаст. Гуфтам, мо гирд атрофошда мебинем, ки кӯчаҳо, рақамҳои хонаҳо ҳаст. Неки, гуфтам, дар Хатлони мо вуҷуд надора и чиз. Фақат прямой ном аст, нами номи област аст, номи шаҳрмон ва номи районмон, номи қишлоқмон. То ҳамин ҷара мо мерасем, баъди тарафаш дига тамом. Таъҷиб дамондан, мегӯянд, дар асри 21 ном надора кӯча. Рақам надора? Нест ин чиз. Биёед барои шумо як пешниҳод мекунам дар охири суханам. Ҳамамон номи кӯчамона Эмомалӣ менависем, рақам мемонем. Кӯчаи Эмомалӣ рақам. Кӯчаи Озода, кӯчаи Тахмина, кӯчаи Рустам, кӯча ба номи Сомон, кӯча ба номи Парвина, Рухшона, наберои Эмомалӣ мисол гирем. Ҳадди ақал дар номи ҳамиё монем кӯчаомона. Ҳамин ном дошта боша, ҳамин кӯчо рақам дошта боша. Инаи тари шарманда мешем вақте дар як ҷо биромадем омадем. Нест. Този мисол документи мадам, документи ки ҳаминҷа додагӣ ҳастанд, дар ҳами ҳам нест. Дар паспорти тоҷикимам на кӯча дора, на дигар чиз дора, на рақами хона дора, ҳичи надора. Дар паспорти загранмам ҳамин аҳвол аст. Умуман бигем безадресни инсон ҳастем. Яъне адреси пурра надорем мо дар Тоҷикистон. Мо фақат шаҳр ноҳияро номоша алиш кардему тов додему, алиш кардему, тов додему, халос. Ӯ ҳам ба хости Эмомалӣ. Ӯ ҳам документотон фалшиви аст ҳамаш. Барои шумо мукаммал иваз шидагӣ нестед. Яктатон аттестаттон дар дигар номай, дипломтон дар дигар номанд, паспортотон дар дигар ном аст, документи хонатон дар дигар ном аст. Просто ку издеваться. Просто издеваться карда гаштааст болои сари шумо. Тамом. Толи мо тақдирмона иваз мекунем, ҳамватанои азизам. Толи меистем. Дальше гуфти ҳамун гапҳои нами ғулом шида ку мегардем. Ман шумо да ҳозирам мегум, баъдам мегум, то ҳастам мегум, Эмомалӣ Раҳмон инсоне нест ки сиёсат, ҳукумат, давлатдориро бидонад чи аст. Намедонад. Воқеан намедонад. На танҳо Эмомалӣ Раҳмон, тамоми унамо депутат, вазир, назире ки дорен ҷамъ кунен, агар тасаввури давлатдорӣ дошта бошад, ку ма последний одам. Надоранд ягонташ. Ҳамаш як инсонои далбаёби намефаҳмидагӣ аст ки ҳукумат чи аст, давлат чи аст, чӣ бояд кард, чӣ бояд сохт, чӣ кор кард ки иҷара давлат гуфта номида мешавад, ҳукумат гуфта номида мешавад, намедонанд. Намедонанд ягонташ. Чӣ гап буданша намедонанд. Тутта када омада истодан болои сари мо шумода, мо рақсида истодем. Вақти иваз кардани ҳукумат омадагӣ аст, система. Яъне ки шайтонора, ин ахмақора дур кардан ай болои сар вақтиш омадагӣ аст. Ҳамо ҳарбӣ ки ҳастӣ бародарам, ҳамо сари китфат пагон дорӣ, дар дастат яроқ дорӣ, дар ҳимояи ҳами ба номи ҳимояи ватану давлат, ту ватану давлата ягон ҳимоя кардагӣ нестӣ. Ма гарантит метумидам. Имрӯз замоне омадааст ки шумо бояд тағйир битин ҳукумата. Бас кунен зулм кардан дар сари мардуми худ. Бас кунен ба худо қасам. Ай бас ки очои мо дар дуруни туалет хоб боша, очои мо дар Москва, дар Тоҷикистон, дар пеши чишми шумо кӯчаву барф буруван бигарданд, и азоб доварден, расонден, и модарои Тоҷикистони мора ку давомаш бас аст. Тағйир битинен. Алиш кунен, биқапени ёра. Ҳичи мушкилӣ надора. Просто бирен, дастоша қафошда тов бутен, сарша хам кунен, кунша гиз кунен, нарушника бизанен, биқапениш. Тамом. Инамиқа кор дора. Ҳичи кор ай дасташ намеояд. Як дизд аст. Халос, чи ай дасташ меояд? Биқапш, нарушника биза, бугӯ ай ҳамин рӯз иборатан тамом. Военный ҳукумата контрол мекунад то интихобот гузаштана. Ҳукумата военный дар даст бигирен. Военный набояд ҳукуматдорӣ кунад. Ҳарбӣ ҳукуматдорӣ намекунад. Бас кунен ин чиза. Ин чиза дуруст бифаҳмен. Соҳаи шумо ҳарбӣ аст. Тамом. Шумо муваққатӣ метавонед ҳукумата биқапен то интихобот шидана. Шумо тафаккури сохтани ояндаи ватана аз нигоҳи ҳарбӣ доред. Аз нигоҳи бигем дигар тараф не. Яъне шумо дигар хел месозед. Боз ҳам инами қиссаи Эмомалӣ Раҳмон такрор мешавад. Покистон се бор инами инқилоба кард. Ҳарбӣ инқилоба кард, муваққатӣ ҳарбӣ давлата управлять кард, истод то интихобот шидана. Интихобот шид, ҳарбӣ қафо гашт, гуфт ки бигирен дальше хитон барем. Мо хизмати худмона мекунем. Ва имрӯз анамо фурсат омадагӣ аст, ки ҳарбӣ шумо бояд инқилоба бикунед ва муваққатӣ бояд ҳукумата контрол кунед. Мардуми меомадагӣ биёя, интихобота бигзарона, мардум қабул куна президенти худша ва шумо обратно дар ҷоотон бигарден, ҳукумата тағйир бита. Натонист агар карда ку ишам бигирен, ҳаму кора бикунед. Саташ биёя, агар управлять карда натонист, пеш бурда натонист ҳукумата, давлата ку бигирениш, бардорениш, ишам сразу инқилоб кунед. Вазифаи ҳарбӣ байни миллат, байни ҳукумат аст. Ҳимоя кардани давлат аст. Давлат ин мардум аст. Набояд чор одам бияд дар болои сари мардум, гуфти ҳаму гапо, музика бизана, рақс куна, тамоми пули мардума бигира, гили гудакш қати дар Дубай, Америкаву Шветсияву Швейцарияда отдых кунанд, гуфти ҳаму гапо, хонаву дар дивану самолётҳои шахсӣ бигиранд, кайф кунанд, бигарданд, модари шумо дар туалет хов куна ва шумо ман калон мешавам, қаҳрамон мешавам гуфта дар китифотон пагон бизанед. Ҳайф аст и пагон шумода. Шармотон буд тувори ҳарбира. Мефаҳме намира? Боқи ҳамватанои азизам, гуфти ҳамун гапо ку, худо нигаҳбонтон бошад. Ҳеҷ вақт зиндагитона ба зиндагии боботону ё ки 1400 сол, 1300 сол пеш гузаштагӣ қиссода зиндагитона сравнивать накунед. Ҳозир асри 21 аст. Илм, техника, технология, зиндагӣ, ҳаёт, ира зиндагӣ кунед. Ӯ таърих аст. Ӯро просто бихонен, барои хитон маълумот бигирен, чӣ зиндагӣ доштанд. Яъне ки хитона ба ӯ зиндагиҳо сравнивать накунед. Ин ҳаме қадар гап дар охир гуфтанӣ ҳастам баротон. Боқӣ саломат, сарбаланд, хонобод бошед. Як чиз моро наҷот метаҳад: тағйироти шикастани, зиндон кардани, қапидани инами дуздо. Ино дуздо ҳастанд. То агар мо дуздоро нақапем, нашиканем, накалени намонем, пулои дуздидагиша барнагардонем, то ҳамон вақта мо ҳолмон аз ида бад мешавад, хуб намешавад, бад мешавад. Имрӯза ҳоли мо аз 90-ум солда, аз 95, 93-ум сол, ки ҳамқа тирборону ҷангборону ахмақо зидди якдигариш биромадан хестана, гуфтум ку барои дела мешавад. И дело ҳамаи кофта мешавад оянда. Анаму замонда ку зиндагитон аз имрӯза хуб буд. Аз имрӯза да зиндагитон хуб буд. Свет доштен, гармӣ доштен, замино дар ихтиёротон буд, говмол доштен, мехӯрден, зиндагитон да буд. Ва агар ҳозир дар Тоҷикистон инқилоб шава, революсия шава, гишнагӣ намешава. Гишнагӣ намешава. Сабабш медонед? Ӯ вақт СССР распад хӯрда буд. Яъне полный ажиотаж буд. Вот барои чӣ мо гишна мондем. Барое ки буҷои Тоҷикистон ҳамаш ҳамун давлатҳо дар Москва буданд. Мо ҳеҷ надоштем. Ва имрӯзае ки буҷои ҳама дар Душанбе ку Эмомалӣ дизида бурдаги, ба ҷо кардаги, ҳеҷ надорад. Имрӯз ӯ замоне нест, ки дига Тоҷикистон гишна бимона. Ё революсия шава, ҷанг шава, гишна намемона. Имрӯз нами далел дар Украина аст. Ҳама қадар ҷанг, ракетаву бомбаборон аст, мардуми Украина яташ гишна мондагӣ нест. Сабаб дунё продукта қати кӯмак карда истодааст. Имрӯз дар Тоҷикистон ҷангам шава, революсиям шава, Яктад як рӯз гишна намемонед. Шумо ҳозир гишнаед, баръакс, рӯзи революсия шумо сертар мегардед, барое ки тамоми дунё помощь мета, барои шуморо кӯмак мета, хӯрока мета, пул ҷидо мекуна, ки шумо бояд зиндагитонро рост кунед. Шумо ҳозир гишнаед, рӯзи революсия шикамотон сер мешава шуморо. Унав рӯз баъд мефаҳмед, ки шумо ҳозир гишнаед ё ки рӯзи революсия гишна мемонед. Ягон тат гишна намемонед, ман гарантитон метам шумода. Ҳеҷ вақт Ӯзбекистон намемонад, ту гишна бимонӣ. Ҳеҷ вақт Қирғизистон намемонад, ту гишна бимонӣ. Ҳеҷ вақт Қазоқистон намемонад, ту гишна бимонӣ. Ҳеҷ вақт Туркия намемонад, ту гишна бимонӣ. Ҳеҷ вақт Эрон намемонад, ту гишна бимонӣ. Ҳеҷ вақт Аврупо, Созмонҳои Милалҳои Муттаҳид намемонад, ту гишна бимонӣ. Ҳамун рӯз дар ватани ту камбудӣ шид, тағйирот шид, ҳамун рӯз гуфтӣ, ҳамун рӯз барои тура кӯмакҳо дода мешавад, то ки ту биброи ай ситуация. Ҳеҷ катара гишна намемонам, ман гарантитон метум. Коме шуморо метарсона, ки соли 90 мехоҳен, бо ҳам хеле гишнагӣ мехоҳен, гуфтагӣ гапа гап зана, барен видеои мара дар пеш бимонед, наоборот, сер мешен. Дар Украина инами рӯзи ҷангда, ба худо қасам, ҳама одаме ки дар пешаи ҷанг қиин зиндагӣ мекард, хӯрок надошт, намедонам, ё танқисӣ кам буд пулш зиндагишда, ҳозир бира шоҳ шоҳона вори зиндагӣ дора. Ҳам қадар помощь додагӣ, ҳам қадар пул омадеста, ҳам қадар продуктҳо рафта истодан ку намехӯранд, даже намехӯранд. Ҳам қадар серии при аст, ки дар наму қадар ҷанг. Барои ҳаму шумо дил пур бошед, ҳамватанои азиз, ки рӯзи ҷанг ё ки рӯзи инқилоб тағйирот мекунед, всё равно ё қатитон ҷанг мекунад, шапошап мешава, хоҳӣ нахоҳӣ, киштор мешава дар иҷа. Дар революсия, дар тағйирот шумо гушна намемонед. Ҳамун рӯз барои шумо кӯмакҳо меояд ай гирди атроф, ай ҳамсояҳо ва аз беруно барои шуморо продукта ва ғайра ва ғайра ва ғайра полный рост таъмин мешавад, то ки шумо зиндагитонро рост кунед. Ин соли 90 намешавад, революсия шава, гишна намемонед. Ман гарант местам дар ҳамин чиз. Ятат агар гишна мондем, бугӯ ки ман гишна мондум. Не ки ҳозир шумо гишнаед, ҳозир зиндагитон вазмина, ида ман гарант нестам. Хонатон обод бошад.